нафаре савол додааст ки баъзеҳо мегӯянд ки худо гӯӣ гунаҳгор мешавӣ, бояд ки аллоҳ бигӯӣ. оё ин дуруст аст ё нодуруст? бародарону хоҳарони азиз, агар мо аллоҳ гӯем ё залҷалоли валикром гӯем, ё рофиъ аддараҷот гӯем, ё шофи аламроз гӯем, ё қози алҳоҷот гӯем, яъне ба ҳар як ин нидоҳо, ба ин садоҳо, ба ин фарёдҳо иншоаллоҳ дуруст аст. ё аллоҳ гӯем, ё карим гӯем, ё раҳим гӯем, яъне бо ин исмҳое ки аз асмои ҳусно ҳастанд, аз номҳои парвардигормон ҳастанд, аллоҳро агар фарёд занем, албатта ба албат нур болои нур аст. вале инҷа да як баъзе гӯем расониданҳои нодурусте ҳаст ки шумо худо нагӯем ки худо дуруст нест. бародарои азиз ва гиромӣ, ҳар як миллате ки дар рӯи дунё ҳаст ба ҳамун мувофиқи луғати худаш аллоҳро ном мебарад, фарёд мезанад, иншоаллоҳ ҳеҷ боке надорад. боз мегӯям, агар шумо бо кариму раҳиму қаҳҳору вадуду ҳарчи фарёд занем ба номҳои худованд, албатта нур болои нур. вале ба шарте ки мо агар худоё ё худовандо агар фарёд кунем, инашам иншоаллоҳ ҳеҷ боке надорад. мисле ки дар хурдан фақат калимаи бисмилло омадааст. пайғамбар гуфтааст ки бисмилло гӯед ва дастона дароз кунед. вале аллоҳ раҳмат кунад имом нававиро дар шореҳи саҳиҳи муслим мегӯяд, агар дар давоми бисмилло бисмиллоҳи раҳмони раҳим бугӯю хурдангирӣ, ҳечи боке надорад. зеро пайғамбар аз ин наҳӣ накарданд ки шумо фақат калимаи бисмиллоро бигӯед, раҳмони раҳимша нагӯед. ин ҳам мисли ҳамон шумо метавонед бо асмои ҳусно ҳам, бо номҳое ки аллоҳи меҳрубон дорад фарёд кунед, хуб мешавад, нек мешавад. ва агар бо ҳамон луғатҳое ки ҳар як миллат бо худаш мисол луғате дорад, мисол бинен ҳамин узбекҳо ҳам худо мегӯянд, бо урусҳош бинен бог мегӯянд ё господ мегӯянд. ва ҳамчунон мардуми ки забони инглисӣ дорад гад мегӯянд ё год мегӯянд. мисол мардуми хитой дар луғатошон аллоҳро шен мегӯянд. барами ҳар чизе ки мисол мардум агар бо ҳар як ҳамон луғати худшон муроҷиати бо аллоҳ кунанд, муроҷиат ба он зоте ки яктост, бемисл аст, бемонанд аст ва сидқан бошад, худои меҳрубон дуои онҳоро албатта мешунавад. хулас бо аллоҳ гуфтанам иҷозат, бо худо гуфтанам иҷозат. ҳечи боке надорад.